ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Шаби гузашта Магомед Анкалаев ва Алекс Перейра дар институти UFC вохӯрданд ва баъди вохӯрии Магомед оиди Алекс чунин суханҳо гуфт: рости гап то ҳамин рӯзҳо ма ӯро ҳамчун одам ва ҳамчун ҷангувар эҳтиром мекардум. Акнун бошад ма ӯро эҳтиром намекунам. Трешток барои пешбарии муҳориба ягон ҷой бадӣ надорад. Мешавад ки ягон гуна шӯхӣ кунӣ, ҳазл кунӣ, лекин ту ба одамон дурӯғ гуфтӣ вақте мегӯӣ ки ма ӯро дидум ва ӯ пинҳон шуд. Чанд рӯз пеш ӯ ҳамаи ин суханҳоро гуфт. Имрӯз бошад ма ӯро дидум. Ма танҳо бо мураббии худ будум, ӯ бошад бо ҳамаи дастаи худ. Ма ба назди онҳо рафта пурсидум: эй бачаҳо, шумо дурӯғ гуфтед вақте гуфтед ки гӯё ма пинҳон шуда бошум. Ана ҳозир ма дар назди шумоюм, шумо чӣ кор карданиед? Алекс бошад дарҳол баҳонакобиро сар кард ва гуфт ки як бача ин суханҳоро аз як духтар шунид, гуфтааст Анкалаев. Дӯстон, фикр мекунем ки мо шуморо пресс-конференсияи ҷолиб байни Анкалаев ва Перейра интизор аст. Барои ҳамин пресс-конференсия онҳоро рӯзҳои наздик интизор мешавем. чемпиони вазни 61 килограмм UFC Мераб Двалишвили гуфт ки Умар Нурмагомедов сазовор нест ки бо ӯ реванш гузаронад. Умар ҷангвари хуб аст, лекин ӯ эрка аст. Пеш аз омадан ба UFC ӯ аллакай таваҷҷӯҳи одамонро ба худ ҷалб карда буд. Лекин ҳамаи мо шумо ӯро бо шарофати Ҳабиб мешиносем, чемпиони бузург ва легендаи варзиш. Барои Умар ҳамаи кор осон ба даст омадааст. Ӯ дарҳол соҳиби шартнома бо ташкилоти UFC шуд, дар ҳоле ки бисёри ҷангварон дар Contender Series ва шоу The Ultimate Fighter баромад мекунанд то ин ки соҳиби шартнома шаванд. Ӯ бо UFC шартнома баст ва худро хуб нишон дод, лекин ӯ бо ҷангварони берун аз рейтинг ҷангида буд. Баъд ба ӯ аз болои рейтинг рақиб Кори Сенхагенро доданд. Ана ҳамон вақт ӯ ҳар гуна суханҳои ноҷо гуфтанд ва нисбати ман ва дигар ҷангварон ноэҳтиромиро сар кард. Ма фикр намекунам ки ӯ арзандаи бо ман ҷангидан аст. ӯ бояд ки боз муҳориба гузаронад. ӯ бояд ки боз ҳамаи чизро исбот кунад. Лекин қарорро UFC мебароранд. Касеро ки UFC ба ман диҳанд ма зидди ҳамон ба октагон мебаром. Барои ман фарқ надорад, гуфтааст Двалишвили. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ байни Мераб Двалишвили ва Кори Сентхаген аллакай саҳари 5 октябр баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 320 мешавад. Муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи унвонӣ байни Магомед Анкалаев ва Алекс Перейра хоҳад шуд. чемпиони вазни миёнаи UFC Ҷек Дела Маддалена ният дорад ки рақиби худ Ислам Махачевро ба нокаут равон кунад. ислам барои ман визофи ҷиддӣ аст. ӯ яке аз беҳтарин дар ҷаҳон аст. омодагӣ ба монанди пешина аст. мо барои муҳорибаи вазнини 5-раундаи унвонӣ омода шуда истодаем. барои ҳамин ман ба пуррагӣ аз рӯи нақша кор карда истодаам ва ният дорам ки онро моҳи ноябр амалӣ гардонам. ман ният дорам ки ба он ҷо баромада ӯро ба нокаут равон кунам. беҳтарин сценария ин ғалабаи фаврӣ аст. ман дида истодам ки ин кор рух медиҳад ва чӣ гуна майдони Madison Square Garden метаркад вақте ки ман якум рақами пандро ба нокаут равон мекунам, гуфтааст Маддалена. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Маддалена зидди Махачев рӯзи 16 ноябр дар турнири UFC 322 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шумо Ҷек дар ҳақиқат Исламро ба нокаут равон карда метавонад ё ин ки Махачев ӯро шикаст дода соҳиби дуюм камарбанд мешавад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.